давоми сафари ҳафтум. ҳотам низ рӯ ба роҳ ниҳода мерафт. шабу рӯз роҳ мепаймуд. рӯз роҳ мегашт ва шабро дар ҷои бехавфе мегузаронид. хӯроки вай меваҳои саҳро буданд. баъд аз муддате ба даште расид. чун офтоб гарм буд, дар талаби об ба ҳар сӯ нигарон буд, ки аз дур чашмае дар чашми ҳотам намуд. ҷониби он чашма қадам зад. чун наздик расид, дид ки чашма нест, балки морест, ки ҳалқа хобидааст ва аз дур чун чашмаи об менамояд. хост ки баргардад, ки мор бо ӯ ба сухан даромад ва гуфт: эй ҷавони яманӣ, чаро боз мегардӣ? ба чӣ кор омадаӣ? ҳотам чун дид ки мор дар сухан омад, гуфт: ман ташна будам, дар талаби об омадам. чун туро дидам, бозгардидам. мор гуфт: эй азиз, ҳама чиз дар ин ҷо мавҷуд аст. хотири худ ҷамъ дор. ва равона шуду гуфт: ҳамроҳи ман биё. ҳотам дар дил андешид, ки ҳарчанд ин мор сухан мегӯяд, ҳамроҳи ӯ набояд рафт, ки зиёнкор аст. мор чун дид, ки аз омадан дар андеша аст, гуфт: эй ҷавон, ҳеҷ маяндеш ва моро ёр дон. ҳотам равона шуд. мор ҳотамро дар боғе овард. ҳотам боғро дида шод шуд ва дар дил овард, ки ба ҷуз одамӣ боғро кӣ орояд. чун андарун шуд, чунон боғе дид, ки гоҳе надида буд, магар дар мулки париён. дарахтони мевадору гулҳои рангоранг ва оби ҷӯи равон. ҳотам шод шуд ва тамошокунон ба нишеман рафт. мор гуфт: ин ҷо биншин. ҳотам дид, ки фарши подшоҳона андохта ва такяҳо ниҳода аст. пеши нишеман ҳавзи калон сохтааст. мор ҳотамро бар он маснад нишонид ва гуфт: замоне таваққуф кун, ки боз оям. ва даруни ҳавз афтод. ҳотам мутааҷҷиб шуда донист, ки макони ӯ дар ҳавз аст. ҳотам ба тамошои боғ рафта мегардид ва мунтазир буд, ки мор боз ояд. баъд аз соате парирӯён хонҳои мурасса дар даст гирифта аз ҳавз берун омаданд ва пеши ҳотам истоданд. ҳотам пурсид: шумоён кистед? онҳо гуфтанд: хидматгорони он касем, ки туро ҳамроҳи худ овардааст ва ин ҷо нишонида рафт. ин ҳама назди ту фиристодааст. онҳо пур аз ҷавоҳир аст, агар қабул фармоӣ. ҳотам ҳайрон шуда гуфт: маро ҷавоҳир чӣ дар кор? одаме ҳамроҳ надорам, ки ба ӯ бидиҳам, ва чандин матоъ чӣ гуна бардошта барам? дар ин гуфтугӯ буданд, ки дигарон хонҳо дар даст гирифта берун омаданд. ҳотам эшонро пурсид: дар ин хонҳо чист? онҳо гуфтанд: тӯҳфае ҷавоҳир аст. ҳотам гуфт: эй моҳрӯён, ин ҳам дар назари ман ҳеҷ аст, балки ба ҷаве намеарзад. моҳрӯёни дигар хонҳо дар даст гирифта баромаданд. ҳотамро салом карданд. ҳотам пурсид: дар ин хонҳо чист? гуфтанд: таом аст. ҳотам шод шуд ва гуфт: меҳмон ҳозир аст, аммо мизбон канӣ. дар ин гуфтугӯ буданд, ки хел хел парирӯён аз оби ҳавз берун шуданд. ҳотам онҳоро дида ҳайрон шуд ва аз ҷои худ бархоста биистод. яке аз он париён омада дасти ҳотамро гирифта бар болои курсӣ нишонид. баъд аз он гуфт: эй ҳотам, маро мешиносӣ? ҳотам гуфт: туро ҳаргиз надида будам. парӣ гуфт: эй ҳотам, ман ҳамон зотам, ки туро ҳамроҳи худ оварда будам. ҳотам гуфт: эй парӣ, ин чӣ шакл аст, ки чунин гаштаӣ? кайфияти ҳоли худро ба ман маълум намо. парӣ гуфт: эй ҳотам, андаке сабр намо.
дар ҳол чандин қисм таом оварда дар назди ҳотам гузоштанд. ҳотам ба хӯрдани таом муқайд шуд ва пурсид: эй паризод, ин чӣ сир аст, ки аввал ба сурати мор будӣ, алҳол ба ин сурат гашта аз оби ҳавз берун шудӣ? Парӣ гуфт: эй ҳотам, ман дар асл паризодам. Шамсшоҳ ном маро падаре буд ва худ ном Афрасшоҳ дорам. дар аҳди меҳтари Сулаймон азми рӯи замин карда дар боғе фуруд омадам. обу ҳавои он макон маро хуш омад. дар хотирам гузашт, ки фардо бо тамоми лашкари худ омада ҷинси инсониро аз ин макон бех канда ба қатл расонам ва ин мулкро аз худ созам. ва ба тамомии қавми худ фармудам, ки фардо тайёрии худҳоро намоянд. алассабоҳ бо қазми инсонӣ ҷанги қатол хоҳам намуд. ҳамаи қавм гуфтанд: фармонбардорем. чун шаб шуд, дар хоб рафтам. рӯзи ҷаҳонафрӯз дар ин олами зулмонӣ сар ба дар кард. дидам, ки ҳамаи қавмро пар рехта ва маро сурат табдил ёфта ба шакли мор гаштаам. рӯз дар замин ғалтида, шаб овезон мешудам. ҳарчанд тавбаву зорӣ менамудам, овозе ба гӯши ман намерасид. ногаҳон касе ба ман гуфт: касе аз аҳду паймони худ баргардад, ӯро ҳамин ҳол пеш ояд. баъд аз дере овозе ба гӯши ман боз расид, ки эй надоматкунанда, чанд рӯзе ба сабру таҳаммул кӯшӣ, ки подшоҳзодаи Яманро гузар ба сарвақти ту афтад ва дуое дар ҳаққи ту хоҳад кард ва бо сабаби дуои он бузург ба сурати аслии худ хоҳӣ омад. муддати 80 сол ба сурати мор будам ва муддати 30 сол дар ин дашт ба роҳи ту интизорӣ мекашам. донистам, ки ту ҳотам подшоҳзодаи Яманӣ, бинобар он туро хизмат варзидам. намедонам, ки туро мақбул шуда бошад ё на. агар дуои хайр дар ҳаққи мани бечора намоӣ ва маро аз ҳамаи ғамҳо озод гардонӣ, аз ҷумлаи мурувват ва саховат хоҳад буд. агар кӯтоҳие аз ман ба зуҳур омада бошад, амр намо, ки ба маросими хизматгориву ҷонсупорӣ иқдом намоям. ҳотам ҳамаи инро шунида гуфт: эй парӣ, ин аҳд аз кадом ваҷҳ буд, ки нуқси он намудӣ ва ба ин ҳол мубтало шудӣ? паризод гуфт: эй азиз, дар замони меҳтар Сулаймон обову аҷдоди моён аҳду паймон карда буданд, ки моён ва авлоди моён то ба қиёми қиёмат аз одамиён касеро наранҷонем. ва агар аз ҷинси паризодон яке аз одамиёнро ранҷонанд ва қасди мулки эшон кунанд, сурати ӯ бадал шавад. ва аз он рӯз то ба имрӯз аз қавми паризодон ҳеҷ одамеро наранҷониданд ва мардумозорӣ накарданд, магар мани рондаи даргоҳ, ки дар хотир овардам озори одамиёнро. ин ҳол маро пеш омад. эй шоҳ, дар ҳузури ту ба сидқи дил тавба созам, минбаъд инчунин хаёли фосидро дар хотир наорам. эй азиз, дуои хайр дар ҳаққи ман ва қавми ман намо, ки маро сурати аслӣ ва қавмро пару бол барқарор гардад. ҳотам аз ҷои худ бархоста ва ғусл карда сар ба саҷда гуфт: илоҳо, тавбаи ин бандагонатро иҷобат фармо, то аз даргоҳи ту ноумед нараванд. дар ҳол дуои ҳотам мақбул шуда, он паризод ба сурати аслии худ омада, ҳама қавми ӯро пару бол баромад. алқисса паризод гуфт: эй шоҳ, маро рост бигӯ, ки қасди куҷо дорӣ? ҳотам гуфт: эй парӣ, мехоҳам, ки ба ҷазираи барзах биравам. ва он сурати дур, ки аз нуқра сохта бо худ оварда буд, ба Афрасшоҳ нишон дод. Афрасшоҳ гуфт:
монанди ин дур дар ҷазираи барзах ба дасти меҳёри Сулаймон аст. аммо шарте дар миён оварда ки ҳар кас ибтидо ва замони пайдо шудани он дурро гӯяд, он дурро бо духтари худ ба он шахс бидиҳад. ту дар он ҷо чӣ гуна хоҳӣ расид? дар роҳи ӯ балову офати бисёре аст ва инсоне нест ки дар он ҷо ба саломат бирасад. ҳотам гуфт: ҳар чӣ бодобод, ихтиёри рафтани он ҷоро ҷазм кардам. афрасшоҳ боз гуфт: эй ҳотам, дар роҳи ӯ девони одамхор бисёранд. ҳотам гуфт: эй шоҳ, парвардигор нигаҳбони ман аст. шоҳи париён гуфт: эй ҳотам, хотир ҷамъ дор, чанде аз навкарони худро фармоям, то туро ба ҷазираи барзах раҳбарӣ намоянд. ин гуфта рӯ ба ҷониби мулозимони худ карда гуфт: эй қавм, ба шарофати ин ҷавон аз балои азиме наҷот ёфтед ва ин ҷавонро кори мушкиле пеш омадааст. шумоёнро лозим аст ки аз барои ин ҷавон ҷони худҳоро фидо намоед. паризодон гуфтанд: эй шоҳ, фармонбардорем, аммо матлаби ин ҷавонро бигӯед, то маълуми моён шавад. шоҳ гуфт: ин ҷавон иродаи ба ҷониби ҷазираи барзах дорад. эй шоҳ, ба ҷазираи барзах расидани моён аз ҳар чӣ мушкилтар аст. гӯён паризодон сар фурӯ бурданд. баъд аз соате сар боло карда гуфтанд: эй шоҳ, агар худи шумо бо моён ирода намоед, бо девон ҷанг воқеъ шавад. ҳамаи моён ҷонбозӣ карда дар зери қадами шумоён ҷон хоҳем дод, лекин дар ин роҳ бе шумо ҳеҷ коре натавонем кард. шоҳ гуфт: некӯ бошад. аммо дар ин муддати мадид салтанату подшоҳӣ барҳам хӯрда, маро рафтан осон нест. шумоён бо ин ҷавон ҳамроҳ равед. агар дар роҳ бо девон ҷанг воқеъ шавад, ба ин ҷониб қосид фиристонед. албатта худро ба шумоён хоҳам расонид. дар соат подшоҳ хазинадоронро фармуд ки курсии зарандуде биёранд. мулозимон курсии зарандуде оварданд ва шоҳ фармуд ки ҳотамро бар болои курсӣ нишонида, 4 паризод курсиро дам ба дам бар ҳаво бибаранд. алқисса 4 паризод курсиро бардошта ба рӯи осмон равона шуданд. баъд аз 4 шабона рӯз курсиро дар ҷое фуруд оварданд ки дар он мақом деве буд. паризодон аз он дев воқиф набуданд. паризодон бо якдигар гуфтанд: муддати 4 шабона рӯз аст ки чизе нахӯрдаем. бояд ки дар ин мақом муддате ором гирифта чизе бихӯрем. ҳотам гуфт: беҳтар бошад. чанде аз эшон дар пеши ҳотам нишаста, дигарон барои хӯрданӣ рафтанд. чанде аз девон ба шикор баромада буданд. ногоҳ гузари эшон ба сарвақти ҳотам афтод. диданд ки одамизоде бо як парӣ бар болои курсие нишастааст. дар ҳол ҳамаи он девон гирдогирди курсиро гирифта ғавғое барпо карданд ки дар ин мақом одамизод пайдо шудааст. паризодон хостанд ки ҳотамро монда бигирезанд. роҳи гурез наёфта ба ҷанг пайвастанд. чанде аз девонро кушта билохир ба дасти девон асир гаштанд. дар замон девон курсии ҳотамро бардошта ба макони худҳо бурданд ва аз паризодон пурсиданд: ин одамизодро ба куҷо мебаред? паризодон гуфтанд: эй девон, ин одамизод дӯсти афрасшоҳ аст. албатта инро маёзоред ки ба балои бад гирифтор хоҳед шуд. девон гуфтанд: афрасшоҳ чанд вақт аст ки аз миёни қавми худ ғоиб шудааст. девон қавли паризодонро қабул накарда, ҳамаи эшонро дар қайд кашиданд ва гуфтанд: баъд аз хӯрдани таом ин одамизодро хоҳем хӯрд. он паризодон ки барои хӯрданӣ рафта буданд, омада диданд ки чанде аз девон
ҳотамро бо посбонон рабуданд. ба якдигар гуфтанд: ба зудӣ ин корро ба таҳқиқ расонида Афрасшоҳро огоҳ карданд дар кор. билохир наздики мурдаи девон омада таҳқиқ карданд, ки як девро ҷон дар рамақ мондааст. дар гулӯи ӯ об чаконида буданд, ки ба худ омад. аз вай пурсиданд: ту кистӣ ва дар ин мақом чӣ ҳодиса шуд? дев гуфт: эй париён, ман аз мулозимони мақрасшоҳи девам. чанде аз девон ба шикор баромада будем. ногоҳ дар ин ҷо расида дидем, ки як одамизоде бо чанд паризод нишастааст. қасди гирифтани эшон намуда будем. он паризодон бо моён дар ҷанг шуда чанде аз девонро ба қатл расониданд. билохир девон эшонро дар қайд кашида бурданд. дар ҳол паризодон он деви захмдорро бардошта дар ду шабонарӯз ба дари боргоҳи Афрасшоҳ расиданд ва фарёд кашиданд. шоҳ дид, ки чанде аз париён омада ба дари боргоҳ фарёд бароварданд, фармуд, ки андарун биёранд. ҳоҷибон рафта эшонро дар пеши Афрасшоҳ оварданд. шоҳ пурсид: шумоёнро чӣ зулм расид? паризодон он деви захмдорро манзури шоҳ карданд. шоҳро ғазаб муставлӣ шуда фармуд, ки вазирон лашкар ороста кунанд. дар ҳол вазирон лашкари бисёре ороста, алаҳсабоҳ шоҳ бо 30,000 лашкар савор шуда баъд аз 3 рӯз дар он макон расиданд. ҷосусонро фармуд, ки рафта аз девони нобакор хабар биёранд. ҷосусон рафта хабар оварданд ва гуфтанд: эй шоҳ, мақраси дев бо мулозимони худ дар шикор аст. Афрасшоҳ фармуд: эй мулозимон, 30,000 лашкар ба якбора маркаб барангезед. қасам ба номи меҳтар Сулаймон медиҳам, ки ба девон раҳм накунед ва ило пӯст аз косахонаи сари шумоён хоҳам кашид.